Алейкум бардро 3-4 намуди телефони пачка гитагим на бардро Redmi 9A пачка салафан печа 800 сомон Redmi 9A ина бо Redmi дорем Redmi Note 12 Pro дорем 256 ба 8 Note 12 Pro 256 ба 8 3000 сомон неш Redmi Note 12 ҳай 2200 сомон шумо телефони беу биёрен хонро дорен Redmi дорен Realme дорен шумо телефони беу биёрен ма телефони пачка то метам телефони шумо чанд сим барзам болуштун телефони пачка то бардорин бо Redmi A1 Plus ина бардор марҳама тамошо кунед телефон састаниш пачка ина марҳама телефони нав дорем шаҳри Фурғунтепа кӯчаи Баҳор агар аз яка истифода бардорин тамошо кунед телефон рехтаги хуб чашқати номери 907 89 18 ина бардор тамошо кунед шумо телефони беу биёрен болуштун телефони нав то метавонед тамошо кунед любой хел телефон аст шаҳри Фурғунтепа кӯчаи Баҳор магазин яка истифода бардор шумо чифтам дар YouTube канал дорум YouTube дам канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷи бизанед дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷи бардор ин YouTube дам канал дорум марҳамат